дар шаҳри Хуҷанд давоми 6 моҳи соли равон 2499 килограмм маҳсулоти тезнобудшаванда аз фурӯш боздошта шудааст ва ин маҳсулотро мусодира карданд. Дар ин бора масъулини Маркази назорати давлатии санитарии эпидемиологӣ дар шаҳри Хуҷанд иттилоъ медиҳанд. Таъкид гардид ки ин маҳсулотҳо бинобар ҷавобгӯ набудан ба меъёр ва талаботи санитарӣ фурӯшаш манъ карда шудааст. Ҳамчунин дар ин давра нисбати соҳибкорон 401 адад протоколи ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ тартиб дода шуда ба маблағи 77020 сомонӣ ҷаримабандӣ карда шудааст. дар ҳудуди шаҳри Хуҷанд зиёда аз 20 нуқтаи фурӯши маҳсулотҳои полизӣ аз ҷумлаи тарбуз, харбуза гузошта шудааст ки ҳамаи он дар қайди маркази мо мебошад. Мо дар якҷоягӣ бо намояндагои шӯъбаи савдои мақомоти иҷрои ҳокимияти давлатии шаҳри Хуҷанд дар якҷоягӣ рейдҳои муштарак мегузаронем ва он маҳсулотҳое ки дар фурӯш гузошта шудааст бо нитритамер, яъне ки таркиби онро, таркиби нитрат буданашро мо аз санҷиш мегузаронем. ҳоло то ин дам ягон шикояти шаҳрванд ё ки аз заҳролудшавӣ ё ки сабаби ягон бемории сарзаданаш аз тарафи маҳсулоти полизӣ, тарбуз, харбуза, зомбуча ба қайд нагирифта шудааст. бино ба иттилои директори Маркази назорати давлатии санитарии эпидемиологии шаҳри Хуҷанд Азаматхоҷа Воҳидов, шурӯъ аз санаи 18 майи соли равон қарор оиди манъи фурӯши маҳсулоти тезнобудшаванда таҳти рақами 7 ба тавсиб расидааст. Оиди қарори мазкур бо ҳамаи соҳибкорон ва фурӯшандагони марказҳои савдои ҳудудии шаҳр вохӯрӣ гузаронда шуда, оиди ба фурӯш набаровардани маҳсулоти тезнобудшаванда супоришҳо дода шудааст. дар толори марказ ҳамаи соҳибкорон, муассисаҳои истеҳсолӣ, савдо ва хӯрока, бозорҳо, марказҳои савдо дар якҷоягӣ бо мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ, бо раисҳои маҳаллаҳо ҷаласа оиди чунин қарор гузаронида шуд. яъне ки мавзӯи ин қарор нарор мебошад ки дар фасли гармо ҳамасола мо ҳамчун мутахассис гуфта мегузарем ки албатта набояд ки он маҳсулотҳое ки ба меъёр ва талаботҳои санитарӣ дар вақти гармо ба назар мерасад ба фурӯш гузошта шаванд. аз ҷумла ин яхмосе ки дар шароити хонагӣ тайёр карда мешавад ва дар кӯчаҳо фурӯхта мешавад, маҳсулотҳои нӯшокҳои ташнишикан ки дар шароити хона тайёр карда мешавад ва ба фурӯш гузошта мешавад. Масалан сихкабобҳои қимагине ки дар бидуни шароитҳои меъёр ва қоидаҳои санитарӣ коркард карда мешавад. аз ҷумлаи яхнаи каллапоча ки дар вақти гармо набояд ки ба фурӯш бароварда шавад, зеро он маҳсулотҳое ки ман дар боло қайд кардам ин боиси сар задани бемориҳои сироятӣ мебошад. таъкид гардид ки давоми 6 моҳи соли равон ҳоло ягон ҳолати заҳролудшавии сокинон аз истеъмоли маҳсулоти тезнобудшаванда ба монанди полизиҳо, яъне тарбузу харбузаҳо, ҳар гуна яхмосу обҳои ташнишикан ба қайд гирифта нашудааст. аммо бо вуҷуди ин масъулин сокинонро огоҳ мекунанд ки ҳангоми харидорӣ кардани ин ё он намуди маҳсулот ҳатман ба санаи истеҳсол ва иҷозатномаи Маркази назорати давлатии санитарии эпидемиологӣ аҳамияти ҷиддӣ диҳанд. аз истеъмоли полизиҳои дар офтоб истода худдорӣ кунанд, зеро ҳоло мавсими бемориҳои сирояткунанда, хусусан бемории шадиди рӯдуи меъда буда, сокинонро зарур аст ки тарзи ҳаёти солимро риоя намоянд. он маҳсулотҳое ки дар бозорҳо, дар мағозаҳо, дар ҷоҳое ки муайян, баъзе мешавад ки ҷоҳои номуайян ба фурӯш гузошта шудааст, пеш аз харидорӣ намудан, чӣ ки ба ҳамагон маълум аст, ҳоло дар кӯча зиёда аз 40 градус гармӣ ба назар мерасад. албатта санаи истеҳсол, рӯзи истеҳсол бояд ки албатта ба қайд гирифта шавад, аз тарафи худи соҳибкоро тамғабандӣ бояд ки гузошта шавад. пеш аз харидорӣ намудани он худи харидорон бояд ки аҳамияти ҷиддӣ диҳанд ва пеш аз харидорӣ намудан албатта хулосаи санитарии эпидемиологӣ барои сифат ки аз тарафи Маркази назорати давлати санитарии эпидемиологӣ вилоят дода мешавад талаб карда шавад. ҳолати санитарӣ ва гигиенӣ ва эпидемиологии шаҳри Хуҷанд то ин дам ба меъёр ва талаботҳои санитарӣ ҷавобгӯ мебошад. ягон намуди бемориҳои сироятие ки аз ғизо, яъне ки заҳролудшавӣ аз ғизо ба қайд гирифта нашудааст.
дар вилояти Суғд давоми ҳафтаи равон ҳарорати ҳаво то 45 дараҷа расид. Сомонаи расмии агентии обуҳавошиносии Кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо нашри огоҳиномаи оиди баланд шудани ҳарорати ҳаво ва ба амал омадани тӯъфони чангу ғубор дар вилоятҳои Суғду Хатлон ва ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ хабар дод. Бино ба маълумото аз санаи 14 то 17 июли соли равон дар кишвар эҳтимоли ба амал омадани чангу ғубор дар назар аст. Аз ин рӯ ба сокинон тавсия дода мешавад ки дар гармии ҳаво хусусан баъди соати 11 то 16 беҳуда ба кӯча набароянд. гузориши Фарзона Шамсиева, Насим Раҳимов барои барномаи иттилоотии Хабар.